дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд баҳри тарбияи мутахассисони соҳаи тиб имконияту заминаҳои моддӣ техникӣ фароҳам оварда шуда, донишҷӯёни ин боргоҳи таълим дар шароити хуби ҷавобгӯи меъёрҳои замони муосир таҳсил менамоянд. қабл аз оғози конференс аз ҷониби устодону донишҷӯён намоиши имкониятҳои моддӣ техникӣ, намунаи ашёҳои омӯзишӣ, аёниятҳо, дастовардҳои илмии иҷодӣ ба намоиш гузошта ба ҳайати ширкаткунандагони ҳамоиш муаррифӣ карда шуд. сипас дар толори маҷлисгоҳи муассиса конференсияи илмии амалии ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи нақши созандаи пешвои миллат дар ташаккули худшиносӣ ва ҳуввияти миллии ҷавонон баргузор шуд, ки дар он намояндагони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, намояндии созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, олимон, коршиносон, таърихшиносон, роҳбарият ва ҳайати омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ширкат намуда таъкид доштанд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ таваҷҷӯҳи асосиро ба мақсаду ниятҳои созандагӣ, таъмини сулҳу суботи комил, бунёди ҷомеаи демократии дунявӣ, ҳаёти осоиштаи мардум равона намуда, дар муддати кӯтоҳи таърихӣ дар бунёдкорию созандагӣ, рушди ҳамаи соҳаҳо, таҳкими қонуният, тарбия ва ба камол расонидани ҷавонони соҳибмаълумоту тахассусманд ба дастовардҳои назаррас ноил гардид, ки нақшаву барномаҳои таҳиягардидаи рушди ояндаи мамлакат аз ҷониби насли нави кишвар татбиқ мегардад. гуфта шуд, ки ноил шудан ба чунин дастовардҳо дар мамлакат ва муаррифии кишвар бо ташаббусҳои созанда дар сатҳи ҷаҳон дар зарфияти кӯтоҳ пеш аз ҳама нақши роҳбари давлат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зоҳир мегардад, ки дар сарҷамъии мардуми тоҷик таъмини сулҳу субот ва худогоҳию худшиносии миллии ҷомеа нақши муҳиму мондагорро гузоштанд. чорабинии имрӯза коршиносони сатҳи байналмилалӣ масъалаҳои мубрами имрӯзаи рӯз ки таконбахши ҳуввияти миллӣ, таконбахши худшиносии миллӣ ҳастанд, ироа гардид. омили асосии бунёди давлатдории тоҷикон ин пеш аз ҳама ҳуввияти миллӣ, худшиносӣ миллӣ мебошад, ки бояд онро дар ки ҳам раванди таълим ва ҳам тарбият ҳам бастагии зич дорад. бешак бахусус мо омӯзгорон ва ҳамаи қишрҳои ҷомеа вазифадор ҳастанд, ки дар ин радиф фаъолияти худро ба роҳ монда, боз ҳам баҳри рушду нумӯ додани соҳаи тандурустӣ, баҳри рушду нумӯ додани худшиносии миллӣ, огаҳӣ ёфтан аз таъриху тамаддун, арҷ гузоштан ба гузаштагони ниёбони худ, боз ҳам талошу заҳматҳои бешак намоем. дар конференс дар мавзӯи нақши созандаи пешвои миллат дар ташаккули худшиносӣ ва ҳуввияти миллии ҷавонон доир ба эълони соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ, нақши Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар зарфи 30 соли қабул ва амали он дар таҳкими қонуният, фароҳам овардани шароити зарурӣ, техникӣ баҳри омӯзиши ҷавонон, тарбияи кадрҳои соҳибтахассус, дастгирии ҷавонони лаёқатманд, ташкили озмунҳои ҷумҳуриявӣ мавриди таваҷҷӯҳ ва натиҷагирии ширкаткунандагон қарор гирифта, таъкид гардид, ки дар баробари ин ҳама пешрафтҳо масъалаи асосӣ хатари терроризму экстремизм мебошад, ки зуҳури онҳо дар як қатор давлатҳои ҷаҳон боиси ноамнӣ, халал расонидан ба ҳаёти осоиштаи мардумони ин кишварҳо гардидааст.